салом ба ҳамаи шумо дӯстони хубам. Медонам ки таъбатон чандон болида нест, аммо чӣ кунем ки зиндагӣ аз шуду нишод ва дарду ғам иборат аст. Як рӯзи баъди рафтани Месси барои мухлисони Барселона як рӯзи баъди фоҷиаи бузургро мемонад ва маълум аст ки имрӯз низ дар ин бора хоҳем гуфт. Ин нашрро пурра ба мавзӯи рафтани Месси мебахшем. Агар тобу тавон ва тоқати шунидани ин ҳамаро дошта бошед, пас сар мекунем. Футболи калон баргашт. Аллакай 7 август шогирдони Гвардиола дар рақобат барои суперҷоми Англия зидди Лестер бозӣ мекунанд. Аввалин тоб рақобати англисӣ дар ин мавсим. Дӯстони мо аз 1x барои шавқовартар шудани он коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Болои ин дар ин бозӣ аксияи ставка без риска амал мекунад, яъне то $10 ставка монед ва агар чекатон сӯзад ҳам маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Имкониятро аз даст надиҳед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Яке аз довталабони асосӣ барои ба даст овардани Месси ин ПСЖ аст ки баъди имзо нагаштани шартномаи ӯ бо Барселона дигарбора фаъол гашт. ПСЖ аллакай барои Месси тарҳи шартномаро омода карда истодааст ки аз рӯи баъзан асару садоҳо бояд Месси розӣ бошад. Чунончи медонем аз ҳама беш ПСЖ дар бозори трансфери хони Месси буд ва як маротиб ҳатто акси ӯро бо пироҳани даста ба маҳзари ом ҳам гузошта буданд ва ба назар чунин мерасад ки Алхилайфӣ ба мақсади деринаи худ мерасад. Гуфти бобои ғулом худо дият ҳатто фамилиятро намепурсад. Нафари дигар ки сахт мехоҳад Месси ба Париж биёяд, ин собиқ бозингари Барселона Неймар аст ки аллакай аз роҳбарияти клуб хоҳиш кардааст ки ба таври бояду шояд Мессиро ба ПСЖ биёранд. Неймар сахт иштиёқманди якҷоя бозӣ кардан бо Месси мебошад ва ҳатто барои ин тобистони имсол ба Барселона баргаштанӣ буд. Аммо ин гузариш баргузор нашуд ва акнун эҳтимол Месси ба назди ӯ меравад. Падар ва агенти Месси Хорхе Месси дар бастагӣ ба тамдид нашудани шартномаи Лео бо Барселона гуфтааст ки бо назардошти мушкилоти молӣ барои Барселона рафтани Месси аз даста ба манфиати кор аст. Чунончи медонем Хорхе Месси ҳам барои мондани писараш дар Барселона хело заҳмат кашид, аммо қоидаҳои мавҷудаи Ла Лига корашро кард ва акнун Мессию Барселона ду фаҳмиш аз ҳам ҷудоанд. Агарчи Месси аз Барселона рафт, аммо нияти аз Каталония рафтанро надорад. Ӯ дар ин ҷо хонаву дар ва зиндагии ҳамешагӣ дорад ки онро тарк карданӣ нест. Вале агар Месси ба ПСЖ гузараду мазорҳои дилфиреби Парижи афсонави ӯро моту маҳбуд кунанд, шояд он гаҳ ӯ ба он ҷо кӯч бандад. Айни ҳол бошад ӯ бо элаш дар Каталония қарор дорад. Албатта мавзӯи рафтани Месси аз Барселона дар сархати тамоми хабарҳои олам меистад ва бузургтарин чеҳраҳои футболӣ андешаҳои худро дар ин бора иброз доштанд. Пеп Гвардиола мураббии феълии Манчестер Сити ки як замон сармураббии Барселона ҳам буд гуфтааст ки аз шунидани ин хабар сахт ҳайрон шудам, зеро ман бисёр мехостам ки Месси карьераи футболии худро дар Барселона ба анҷом расонад. Дирӯз Жоан Лапорта ҳамаи чизро як ба як фаҳмонд ва дигар ягон ҷои нофаҳмӣ дар ин мавзӯъ намондааст. Афсӯс ки чунин шуд. Омадани Месси ба Сити номумкин аст, зеро мо аллакай маблағи калониро дар трансфери Грилиш ки таҳти рақами 10 бозӣ хоҳад кард сарф кардем ва дигар имкони бастани шартномаи бузургро бо Месси надорем. Зиёда аз ин мо 100% боварӣ доштем ки Месси дар Барселона мемонад. Акнун чизе шуд ки шуд. Аз Месси барои хизматҳояш миннатдорам. ӯ бузургтарин бозингарест ки ман дидам. Дар пасманзари рафтани Месси аз Барселона Серхио Агуэро ҳам тарки даста карданист. Шояд ягона чизе ки Агуэро бо он бовар надошт ин рафтани Месси аз Барселона буд, аммо чӣ гуна дидем дар олам ҳамаи кор мешудааст. Бар тиқи хабарҳо айни ҳол Агуэро ва агенти ӯ роҳҳои қонунӣ аз даста рафтани ӯро ҷустуҷӯ доранд. Серхио Агуэро танҳо ба хотири он ки якҷоя бо Месси дар як даста бозӣ кунад ба гузаштан ба Барселона розӣ шуд. Лапорта ва Куман ӯро бовар кунониданд ки Месси дар даста мемонад ва онҳо якҷоя бозӣ мекунанд. Месси ҳам аз ин тандем умеди зиёд дошт ва яке аз сабабҳое ки Месси хост дар Барса бимонад ин овардани Агуэро буд. ҳарду онҳо ҷироҳҳои деринанд, ҳарду ҳам хостори дар Барса бо ҳам бозӣ карданро доштанд. Хотиррасон мекунем ки Агуэро ҳамагӣ чанд ҳафта пеш бо Барселона қарордод ба имзо расонида буд. Акнун ин ҳама ба боди фано рафт. Дар ҳамин бастагӣ аз рӯи баъзан аз кампировозҳо Барселона бо бозингари Лил Ренато Санчес баъзан аз гуфтушунидҳоро анҷом кардааст. Барселона мехоҳад ки гузариши бозингари португалӣ ҳарчи зудтар ба анҷом расонида шавад. Хуб, инак як рӯзи Барселона бе Месси гузашт. Як рӯзи мо шумо ҳам ки акнун тасаввур мекунем ки Месси бозингари Барселона нест. Пушти сар шуд ва бовар кунед чандин обҳо аз сар мегузарананд, чандин рӯза сипарӣ мешаванд ва 6 августи соли 2021 ҳамчун
чун таърихи рафтани Месси аз Барселона абадан боқӣ мемонад. Чӣ кунем ки ин ҳам як пораи таърихи футбол аст ки бояд саҳифагардон шавад. Аз ин ҳама набояд озурда шуд. Охир баъди рафтани Роналдо аз Реал касе худро накушту, касе гуруснанишинӣ эълон накард ва ҳам офтоб шаб набаромаду ситораҳо дар рӯз. Ба зиндагӣ бо умед бояд нигарӣ, зеро он ба ҳама маъно ва мазмун ва дар ҳама ҳолат ширин аст. Бораи имрӯз бас, андешаҳои худро нависед ва мондани як лайкро фаромӯш накунед. Ва ҳамчунин дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали БАРСЕЛОНАРО дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.